сафорати Амрико 6 нафар аъзоёни гурӯҳи рақси замонавии муҳандисони ҳаракат The Movement Architects аз шаҳри Чикаго ки бо сарпарастии сафорат аз 10 то 17 март як силсила барномаҳои таълимии рақсиро барои ҷавонони шаҳри Душанбе, вилояти Суғд ва Хатлон доир намуданд, ба Тоҷикистон овард. дар рӯзи охирини сафарашон дар Тоҷикистон онҳо дар якҷоягӣ бо гурӯҳҳои рақсии маҳаллии Падида ва Вест дар театри Академияи Русии драмавии ба номи Маяковский як намоиши рақсиро бахшида ба Иди Наврӯз ба саҳна гузоштанд. рӯзи 10 март гурӯҳи муҳандисони ҳаракат барномаи худро бо чорабинии рақсӣ барои талабагони интернати рақами 1 дар шаҳри Душанбе оғоз намуд. субҳи 11 март гурӯҳи мазкур ба шаҳри Кӯлоб сафар карда дар якҷоягӣ бо гурӯҳи донишҷӯёни донишгоҳ дар гӯшаи амрикоие ки дар назди филиали донишгоҳи технологӣ қарор дорад як дарси рақсиро. аз 12 то 14 март гурӯҳи раққосон ба зиёда аз 80 иштироккунандагони барномаи дастрасӣ ба омӯзиши забони англисӣ ва хатмкунандагони барномаҳои гуногуне ки аз тарафи ҳукумати амрико маблағгузорӣ шуданд дар ҳуҷанд, конибодон ва ғунчи ҳаракатҳои оддии рақси ҷадидро таълим дода, инчунин бо донишҷӯён дар ҳар кадоме аз ин шаҳрҳо суҳбатҳо оростанд. рӯзи 14 ва 16 март гурӯҳи муҳандисони ҳаракат дар ятимхонаҳои ноҳияҳои Деҳмой ва Рӯдакӣ барои кӯдакони маъюб ва ғамхорони онҳо чорабинии ройгони муолиҷаи ҳаракатӣ ташкил карданд. рӯзи 14 март онҳо ба ноҳияи Сарбанд сафар карда барои донишҷӯёни мактаби миёнаи маҳаллӣ як чорабинии рақсӣ доир намуданд. рӯзи 15 март гурӯҳи муҳандисони ҳаракат бо иҷрокунандагони тоҷикистонии рақси замонавӣ ва хореографон аз театри Падида ва гурӯҳи Ревест вохӯрданд. бо вуҷуди тангии вақт барои омодагии пешакӣ гурӯҳи муҳандисони ҳаракат бо шарикони худ дар гузаштани намоиши калони рақсӣ ба саҳнаи театри Академияи Русии драмавии ба номи Маяковский муваффақ шуданд. ин маросим раққосони казбии тоҷик ва амрикоиро муаррифӣ намуда, инчунин муносибати дуҷонибаи байни ду кишварро инъикос намуд. аз соли 1991 то ин ҷониб ҳукумати Иёлоти Муттаҳида ба густариши робитаҳои байни мардуми Иёлоти Муттаҳида ва Тоҷикистон саҳми арзандае гузошта истодааст. барномаҳои таълимӣ ва фарҳангии сафорати ИМА барномаҳоеро аз қабили дарки бархурди фарҳангӣ тавассути мусиқӣ, санъат, маориф ва муодилаи фарҳангиро таблиғ менамояд. ҳар сол тақрибан 340 донишҷӯи тоҷик дар Иёлоти Муттаҳида таҳсил мекунанд ва ҳамчунин зиёда аз 170 шаҳрвандони тоҷик тариқи барномаҳои маблағгузории ҳукумати ИМА ба монанди Flex, Maski, YouGrad, Community Connection, IVLP ва Fulbright ба ИМА сафар мекунанд. аксҳоро аз ташрифи раққосони ҳип-ҳоп метавонед аз саҳифаи фейсбуки сафорати ИМА дар Тоҷикистон пайдо намоед.